Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Дадош. Ҳа, ҳа, занак, ҳа, тинҷиме, сега. Якта оби 5 литри сиёма биёред, авқот бидакор. Е, ман нафаҳмидам. Ту ман ба приказ додосими? Ҳа? Ту шавҳарат ба приказ додосими? Кайсин ту приказ медодагӣ шудӣ, ҳа? Инҷо гапи ким гап инҷо, ҳа? Ким? Гапи шумо чо кард ки? Ҳамуна дониста гир. Инҷо гапи ман гап. Ман худам ба худам приказ додасам. Ин прикази ман ҳамин ки 5 литре оби сиёма ҳозир мебиёрам. 1,5 литришам биёред бори столан. Ман медонам, ман ба приказ нете гуфтам ман туве. Якта 1,5 литре, якта 5 литре оби сиёма мебиёрам. Тамом. Ман приказ нете. Ин прикази худам. Ман аз ту наметарсам, ман туя просто уважать мекунам. Рафтам ман. О, ягон накор ми? Не. Ман медонам худам. Ӯ, ту чо кардӣ, ҳа? Ӯ, ман ҳозир нафаҳмдам, чо кардӣ ту ҳозир? Мебахшид гуфтам ку. Не, ту ҳозир чо кардӣ? Мебахшид. Не, дига телефон накун ман ба. Хай, ман рафтам. Истид. Э, Заринҷон, чихе чо кард? Иқа бенастроение. Чува ҷанг кардӣ ваки? Ё ягон кас ки туя қапид ме? Не, охи. А чо кард набошад? Ё шаб занит фуромадӣ ме? Не, тем зайн мефаҳмам. Чо кард набошад? Ё ягон ҷо рафта аввай напурсида рафтӣ ме? Як бор ҷимисто ман гап занам. Чо кард? Динами боғанда сурат гирифтем де ҳардумон ки. Сони ман имрӯз инстаграм монам. Отметка када айсам буромдааст. Ҳамин дига телефон накун гуфта ихи. Ароз када иштааст. Писарбача имхи намешад кон. Да. То намхе кардӣ, мезарӣ? Манам айку. Ман то миқадар умед надоштам. Ту одам намешид. Чизе и. Ҳардут қӯйши қарамиш кун, фаҳмидими? Хушбахт шавитон. Ассалом, хоҳарам. Ассалому алайкум. Шумо нағзи, дурустме? Раҳмат, нағз. Чӣ хизмат? Голландский роза ами? А, голландский роза мо ҳаст. Вай, донаш чанд пул буд? Донаш 25 сомон. 50 дона дидаму. Майлаш, ҳозир. Не, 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 ябо истид, хоҳарам, ҳамна 100 та кунед, 100 А, дона. Майлаш, ҳозир. Э, ябо истид, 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 хоҳарам, хоҳарам, гӯш кунед, ҳамна 150 та куниду, ҳамна селфини хушрӯ накуниду, ҳамто коғази простой катед, майлашми? Ако, аммақа гули қимат мегирӣ. На худ салафани коғаз ки печоне. Авай, селфан кити кунамага қимат мефуродам, коғаз кити кунам, майлашми? А, хуб. Писар. Хоҳарам, ҳаму мондагиоша манба ки. Ҳозир. Хоҳарҷон, ҳаму одамо хӯрдаги мондагиша манба ти. А, майлаш, ҳозир. Хоҳарҷон, ҳамунашам биёрӣ, майлашми? Ҳозир. Ассалому алайкум, мебахшид, ним соат дер мондам, мебахшид. Чӣ хел ним соат дер мондам? 3 соат дер мондем, медонӣ ту ине? А ту зиқ шуда пойданаме, пойданаме, не бе ягали чӣ хӯрда, фаҳмидӣ ту ҳозир чанд фор крылышки хӯрдам ман? Э, хез, бирафтим. Обед намекунем ми? Чӣ хел обед мекунем? Обед бе чанд соат гузашт ки? Хез, бирафтим гуфтисам, дига дафъа мекунем, хез, рара. Э. Чо кадосед? Нарасид манбай. Хе коро ра намерад. Пуле тиед пуле. Сдача шатед? Сдача? Сдача хонум мегирӣ. Мебахшӣ занакҷон, ин такси 24 ку ҳамаш регистратсия мешавад, мебахшӣ. Сдача те? Хонум мегирӣ сдача, оша кун. Ош кун гуфтам ман ту. Истеза накун ман ба гуфтосиям. Инҷа истеза мунӣ ман ба? Ассалому алайкум, Мусаҷон. Телефонатон аст, не? Аба нишон диҳед. Эм ту ба камераша даргона свет селфиша бина. Ҳозир ба даст кун. Хуша шуда? Намехӯред шумо? Чанд пул ки? 9800 сомона. Ҳаме? Гӯш кунед, шумо ҳозир амина салоб бигиред. Ман баъди 3 сол омада сони мехӯрам. Ягон кас ба нафурӯшида майлаш ме? Имрӯз чизе мебинем. Сериал мебинем. Сериал ме баландтар, баландтар. Сериал! Сериали чӣ хе мебинем? Ветрени, ветрени мебинем. Саршдос, саршдос. Ягон бор дига футбол намебинем. Ҳеҷ кас хона футбол намебинад. Ҳама сериал мебинад. Мо сериал мебинем аз Салом ТВ. Ветрени сериал мебинем. Саршо, саршо, саршо. Секата мебинем. Чо кадаза? Футбол, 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 чаро не футбол? Футбол! Футбол, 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 футбол! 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 Ҷим, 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 дадаш, пеши дугонам ба мана шарманда накунед, гуфтосиама шумова. Футбол! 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 Алло! О, марабо! Вай чӣ аввали девида, вай тез-тез дав гуфтиам ман туве. Вай чӣ хароб мешина бошад туве. Бо ман ба жалба мекунӣ ки ман ба ягон писар нигоҳ накардост. А вай куҷо ба нигоҳ кунад писар? Даже ман нигоҳ намекунам, хай. Дав гуфтиам тез-тез. Е, вай аввала бе. Сали тез сар куве, фаҳмдосими? Дав тез-тез гуфтиам ман туве. Алло! Вай Манзуре! Ман ту ба хез гуфтосиам, чӯ намехезам ту? Хез? Ту сали вай ку. Хомери буққа мешам мегӯӣ, чӯ буққа намеши ту? Онда хомери ҳеҷ корат нест. Хез ҳамат гуфтосиам ман ту. Намефаҳмам ман ин Манзуре. Зих мекунӣ де ҳамат. Алло! Ана, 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 мана манижахона бен, манижахона бен ҳамат. Ман ина бен, фигураша бен, чӣ хел хушрӯй шудаги. Ман ина бен, тренировка мекунад, качатса мекунад. Хуни ман ба рафтаги де, шогирди ман де охи, е? Ҳа, манижахон, молодец, молодец. Хуб. А, тренер, тинҷимӣ, бинам ҳама пешатон ба истодааст. Чӯ ба телефон ки гап мезанӣ? Гӯш кун, хоҳарам. Атисел номери золото гирифтам аз сичоранге. Ҳам ба минуташ мӯл куҷо сарф кардам намедонам де. Ҳам ба адо шавад сале. Алло? О, Ҳадисе! Чо кози инҷа ба ту? Рав тез апе кор шав, гуфтиам ман туве. Дал тез тез. Буққа? Инҷа ве. Тез шав.